порте навбате вагон 2015 сиарди 110,000 гуфтусам бо савдо меша. Масъалаи номероба кифоя нуқтатиҷа медаратон меёвитон. Хуб рафтем салон ба намудои обшивкаду электропакет центра замок ҳаст. Намудои салон, намудои сидени, спальникаш ҳаст, потолоку тоза. Пробег 127,000 нишон додааст. 127,000 нишон додааст. Анҷа чи ҳаст? Обогрев боковинка ҳаст, печка ҳаст, корус механик шештаи. Инам брига намудои бирка, намудои балонои пеш протекторош тозинаст. Чунин я бара магнитофон шуд. Так. Мегӯям ки атинковка борсош нав. Намудои балонои пушт, защитникҳо ҳаст, ящикча ҳаст. Ящикча запчастмонак ҳаст. Намудои борт. Балоно протекторои пушт, зӯ, запаскашам протекторош ҳаст. Ранго беҳтарин. Так, балонои пеш протекторош ҳаст. Нақс ранг кадаге. Так, обшивки пассажир, торпеда намудои спальник. ҳозир бояд маълумотро такрор кунем. 2015 вагон сиарди 110,000 кисам бо савдо мешавад. Хуб, масъалаи номер ба кифоя нуқтатиҷа ба медароитон, амуҷа мегиртон, баъд занг мезанитон.